Агар хоҳӣ ки наҷот ёбӣ, бидон ки туро набояд чизе аз омӯхтани алкуфру биттоғут машғул бисозад. Аз омӯхтани алкуфру биттоғут набояд ману шуморо чизе пеши роҳамонро дорад. Мо набояд ба дигар чиз машғул шавем, набояд ба омӯхтани таърихе, ба омӯхтани чизи дигаре машғул бошем ва омӯхтани алкуфру биттоғут фаромӯш бишавад. На, балки аввалин чизе ки мо меомӯзем ва мешунавем ва таҳқиқ мекунем, ин бояд алкуфру биттоғут бошад, усули дин бошад, шиканандаи дин бошад, чаро ки инҳо асли дин аст. Мағрур нашав ба он касоне ки алкуфру биттоғутро, иҷтиноб аз тоғутро анҷом надодаанду имрӯз дар сари мардуманд, мардум онҳоро эҳтиром мекунад. Ба онҳо мағрур нашав, чаро ки натиҷаи ману шумо дар рӯзи қиёмат боло хоҳад шуд. Ҳастанд имрӯз касоне ки даъватчӣ ҳастанд, медонам, мулло ҳастанд ё як инсони машҳури динӣ ҳаст ва ғайру ғайра, дар ҳолате ки алкуфру биттоғут надорад. Ба онҳо мағрур нашавед, ба онҳо фирефта нашавед, балки шумо кӯшиш бикунед ки худатонро наҷот бидиҳед. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخب فيك.